ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям шаҳрои нар. имрӯз 21 майи соли 2024 мо навор кардем барои шумо. навори имрӯзамон беҳад навори соз мешавад, иншалло ки маъқултон мешавад. мошино гирифтагием дар талаботҳои хушон ҷавобгӯ, яъне ки ваз ҳаст, Opel ҳам ҳастай. хост ями подписчикоай мошинои молодёжни мақсади ёнаги бадай. Сараввал бародароҷоно, дар ҳам видеои мо лайк мегузорем, подписатсия ва зангулара зер мекунем. Марҳамат, инак видеои имрӯзамон тамошо кунем. бачакои азиз, як канали мо бо номи Хонатиҷӣ дар як ҳафта қариб 1000 подписчик айрӯи миллион дастгирӣ кардан ба хотире ки хонаҳо, замину, мошинои арзон мондем. касоне ки харидор ҳастанд, хонахар, заминхар, мошинхар, квартирахар, дар ҳамин канал монда мешавад арзонош. даромад тамошо кунед, силкаш дар ҳамон комментария мондагӣ дӯстон. мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. эълони якумон чие? эълони якумон Opel Astra F ки дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. видеоша мондем бародаро. соли 1999, нархш 29500 сомон мега, бензин плюс газай. абе моторш 1.6, коробкаш механика. рақамҳои ватсапш мондагием дар ҳамҷа то охири октябр мега. мошинча документ дора. мошин 100% мешини ҳайш мекунӣ, фақат балонош пеш 100%, қафо 80%, чашкош варид надора. хулас ҳамаи чиш заводской хичай. проблемаи оилавӣ дорам, барои ҳамин фурӯхтесам мега. фарқ надора бародаро, касе ки харидор боша марҳамат зангш бизанед, айноми канали мо бо иншоалло ки шумо да арзон мекунам мета. Opel Astra F дар шаҳри Кӯлоб 29500 сомонӣ. ба эълони дуюми имрӯзамон мегзарем. эълони дуюмон ваз 21099 ҳай ки солиш 2004. мошин кӯҳна нестай, солиш навай бародаро, дар шаҳри Душанбе қарор дора. 20000 сомон мега, холи бензинай. кузов седан, аби моторш 1.6, пробегаш 11621 пробег дорад, коробкаш механика. салом алейкум гуфтааст я бор дига. мошини даруни шаҳрай. мошина барои худам тайёр кардагӣ мега, чиста барои гаштан. фақат мешини газ метӣ. тамом. документиш то 07/07/2024 то моҳи июл абдаст. танировкашам то ҳамон рӯза. мондагиай состояниш бқаги, мошинча свежай, балнош 70%. коробка мотор звер, масла намехра. умуман гарантияш қатъия мега. ина марҳамат бо читон мефора. ба эълони сеюми имрӯзамон мегзарем. эълони сеюмон ваз 2114. ишам солиш беҳад навай 2005. ин мошинам қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 18000 сомон мега, холи бензинай. 2005 сол. кузов хеҷбек, абио моторш 1.6, пробегиш 1234 пробег дорад. коробкаш механика. ҳолати мошин девонагӣ бадай мега, яъне ки сироқшан фурӯхта мешавад. муомила дора бо метоне ки зангш бизане ҳамин бардорда. ина марҳамат 2005 сол, ваз 2114. агар маъқултон боша 18000 сомонӣ бо муомила дора. марҳамат, касе ки агар ваз хар боша, агар ҳамин намуд мошинда желан дошта боша, ин мошина мегири як бор сиаш мекунӣ, тамом. мегири ҳай мекунӣ, мегардад дар ин шаҳр. дар ҷамоика дай, хулас мошини соз. ба эълони чоруми имрӯзамон мегзарем. эълони чорумон ваз 2106. имрӯз на хеле ваз шапакаи имрӯз дига. солиш 1996. ин мошинча қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. рақамаш охир 6003. нархи ин мошина мега 14000 сомонӣ. бензин плюс газай, кузов седан, аби моторш 1.6, пробегиш 123456. коробкаш механика. мошин инжектор мотор нав. партофтагӣ мега дар хона, тех утил нест, аккумулятор балон миёна. хулас мошинда харидор боша
занг зана мега бо суҳбат мекунем. Буроди мошинча бад нест, краскашам пардагӣ нест. Марҳамат, инаҷа моторш тозак, била састанаш зури бад неке. 96 сол 14000 сомонӣ маъқул тамоша. Марҳамат, занг бизанед. ба эълони панҷуми имрӯзамон мегзарем. Эълони панҷумонам ваз 2107. ира састанаш деонагии бадай. 2008 солаш ин мошин қарор дорад дар Фархор, ноҳияи Фархор. Нархша 30000 сомон мега, бензин плюс газай, кузов седан, аби моторш 1.7. Пробегаш 10211, коробкаш механика. Мошинчида дар ҳолати сози бад қарор дора мега. Ҳама ҷош 100% кор мекунад. Мотор, коробка, соз, 4 бал нав, дарҳо, сентр замок, электропакет хати, гази евро 4 загай, 4 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Тонировкаш боз 8 моҳи дига. Ина барда бо чид мефора. Маъқултон боша бардару зангш бизанед. ҳатман дар номери охириш 34 насатсе хати. Гизалай бад бас номери охича. ба эълони шашми имрӯзамон мегзарем шероинар. Эълони шашмон Mazda Familia. Солш 2000 шероинар. Дар ноҳияи Бустон, яъне ки Чкаловский қарор дорад. 2000 солаш, нархша 31000 сомониш мега. Бензин плюс газай, кузов седан, аби моторш 1.5. Коробкаш автоматика бардоро 31000 сомонда. Mazda ёфтем шумода 2000 сол, коробкаш автоматика. Машина в хорошем состоянии, 4 электропакет, кондиционер есть, руль, лифт. Хулас ҳама ҷош ба қагӣ бадай. Беҳуда занг назанедтон мега шахсоне ки намехарен аз шумо илтимоси оҳанӣ гуфтааст. Хулас бардоро вуроди мошин безеб нест. Светшамсоз сафеди хушро чотки агар маъқултон боша марҳамат 31000 сомонӣ мега. Зангш бизанед, чахчахне қатиш. ба эълони ҳафтуми имрӯзамон мегзарем. Беҳад эълони зурои ҳафтумон. Хидматам ганда маъқулай. Opel Astra H, солш 2007. ин мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 43000 сомон мега, холи бензинай. Дидарай бардора ин мошин, кузовш хеҷбек, аби моторш 1.6, пробегш 230000 пробег дора, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега, ягон камбудӣ надорад, сум дар кора мега, 11 моҳи дигар тонировка дорад. Мошин гуфтааст дидараҳай. Ина бардоро дидара мошин агар шумода маъқул боша, метавонед ки ҳатман занг бизанед. 43000 сомон мега, дар шаҳри Душанбе қарор дора. Светшам хидашам сиёҳ, тонировкаш кадаст бо девонагии бад. Ами навори охирам, мошини охир зури бад ғалтид неке. желентона бинен шероинар дар шаҳри Душанбе. Ай мошин як бор дига мегум, холи бензин. дӯстон бародарон, касе ки агар мехоҳа мисли ҳамин инсоное ки хонашона, мошиншона, замин, квартира боша, фарқ надорад, мағоза, чизе ки дошта бошед, метавонед ки ҳатман ба мо муроҷиат кунед. мо ҳатман мемонем дар ҳамин навори ояндамон. мошин, хона ва замини шуморо. лайк, подписатсия ва зангуларо фаромӯш намекунед дӯстон. шероинар фақат дастгирӣ кунед. дастгирии шумо мододар кунед. дастгирии шумо пешравии кори мо ҳаст. раҳмат ки то ҳамин дам бо мо будед. то наворҳои оянда панотон ба худо.